солимии ҷомеа яке аз ҳадафҳои муҳимтарини сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти олии мамлакат ба шумор меравад. имрӯзҳо ки бемории сироятии коронавирус COVID-19 тамоми ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, бо мақсади пешгирӣ аз ин беморӣ дар кишварамон чораи тадбирҳои судманд анҷом дода мешаванд. аз ҷумла ҳунармандони театри мусиқӣ масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови Шаҳрибухтар дар пайравӣ аз иқдоми наҷибонаи пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми хайрхоҳонаеро пеша намуданд. онҳо бо истифода аз сехи дӯзандагии назди театр беш аз 1000 адад ниқобҳои муҳофизатӣ омода намуданд. чун ба ҳамагон маълум аст имрӯз ин бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар тамоми дунё паҳн шудааст ва дар цехи дӯзандагӣ аз ҳисоби театр ҳамин гуна ниқобҳое ки дар рӯи миз омода шудааст аз ҷониби яъне ки кормандони цехи дӯзандагӣ мо омода карда ва ба шахсон ба ноҳияҳои шаҳру вилояти Хатлон яъне ба ҷамоатҳои дурдаст ба он шахсоне ки яъне ки дастрас карда наметавонанд аз ҳамин маводҳои ки зидди пешгирии ҳамин бемории сироятии коронавирус аст мо яъне ки бо таври ройгон тақдим мекунем ва инчунин маҳлулҳои антисептикӣ ки мо аллакай аз яъне ки дорухонаҳо харидорӣ кардем ва тӯли 2 рӯз аст ки ин корро мо аллакай идома дода истодем. кормандони театри номбурда ба гурӯҳҳо тақсим шуда чунин амали хайрхоҳонаро дар ҷамоатҳои деҳоти Қизилқалъа, Заргар ва гулистони ноҳияҳои Хӯросон, Кӯшониён ва шаҳри Леваканд анҷом доданд. дар ин рӯз ба ғайр аз ниқобҳои муҳофизатӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ харидорӣ намудашон, инчунин варақаҳои иттилоотию таблиғотӣ мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон омода намударо дастраси сокинони деҳот намуданд. мардуми сарбаланди тоҷик бояд бо ирода бошад, бо ғайрат бошад, бо ҷуръат бошад, зеро ин ва бо ин бемориро мо дар якҷоягӣ метавонем бартараф кунем, зеро барои ин беморӣ мо ҳамеша бояд пешгирӣ бикунем ва сабуриро пешаи худ кунанд ва ба тозагӣ риоя кунанд, гигиенаи шахсиро риоя кунанд ва барои солимии хеш ва пайвандон ва инчунин наздикони хеш ҳамеша ҳиссагузор бошанд ва ҳамеша гуфтушунид бигзаронанд, корҳои фармондадӣ кунанд ва ин ва бо ин қазо ин бемориро бо якҷоягӣ дастаҷамъона дур созем ва паси сар намоем. дар рафти тақсим намудани маводҳои зарурӣ ҳамзамон корҳои фаҳмондадиҳӣ низ миёни аҳолӣ вобаста ба риояи ҳатмии тавсияҳои табибон, махсусан қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, зуд иваз намудани ҳавои хона, безарурат набаромадан ба кӯча ва ҷойҳои ҷамъиятӣ, истифодаи доимии ниқобҳои муҳофизатӣ, дастпӯшак, пайваста шустани дастон бо собун ва оби гарм, нигоҳ доштани фосила ҳангоми суҳбат ва дигар паҳлӯҳои эмин будан аз сироятёбӣ анҷом дода шуд. баҳриддин Эмомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии Иттилоъ.